Варзиш ин солимӣ аст, чунки вақте ба варзиш ҳар шахс машғул мешавад, рӯҳаш пеш аз ҳама рӯҳаш солим мешавад, баданаш солим мешавад, масунияти бадани одам қавӣ мегардад. Масунияти бадани одам ки қавӣ шуд, бадани инсон аз ҳама намуди аз 90 фоизи бемориҳо эмин мешавад, чунки бадани солим худаш мубориза мебарад, худаш бисёри бемориҳоро рафъ мекунад. Дар ҷомеаи имрӯза занон на танҳо дар оила, балки дар соҳаҳои муҳим низ нақши бузург доранд. Яке аз ин соҳаҳо тиб аст, касбе ки масъулияти ҳаёт ва саломатиро бар дӯш дорад. Аммо вақте ки ин масъулият ба шавқи варзиш якҷо мешавад, чӣ гуна қувваи нав ба вуҷуд меояд? Халилова Гуландом табиби бемориҳои амрози даруна, нефролог ва ҳамзамон мутахассиси соҳаи тибби варзишӣ. Кори зиёд дар соҳаи тиб ӯро аз варзиш дур насохтааст. Ба гуфтаи худи ӯ, саломатӣ танҳо дар дасти худи табиб нест, онро бояд ҳар рӯз бо ҳаракат ва варзиш нигоҳ дошт. Новобаста аз машғулият, вай ба варзиш вақт меёбад, зеро бовар дорад, ки қувваи рӯҳ аз қувваи ҷисм оғоз мегардад. Хусусан ҳар рӯз ҳаракат мекунам, ҳаракат мекунам вобаста аз имконият, ки ба тамрин равам, вале мешавад рӯзҳое, ки аз сабаби набудани вақт имконият нест, ки ба тамрин равам, он рӯзҳо намешавад, вале ҳаракат мекунам, чунки бе варзиш ман ҳаёти худро тасаввур карда наметавонам. Агар варзиш накунам ҳам, ҳаракат мекунам, ки дар он соҳае бошам, ки бо варзишгарон бошам, дар варзиш бошам. Рӯзи ӯ аз маконе оғоз меёбад, ки дар он барои саломатии мардум хизмат мекунад. Гуландом табибест, ки бо меҳр ва масъулият ба кори худ муносибат мекунад. Барои ӯ саломатии инсон арзишмандтарин ганҷ аст. Рӯзи ман шурӯъ мешавад аз соати 7:30, вақте ки ба кор меоям, соати 8 баъди маҷлисҳои пагоҳи рӯзии шӯъба шурӯъ мекунам ба қабули беморон. Бемороне, ки ба мо муроҷиат мекунанд, ин зиёдтар бемороне, ки бо бемориҳои гурда, аз ба бемориҳои гурда гирифторанд ва аз онҳо, аз он азият мекашанд, бисёртар муроҷиат мекунанд. Мусаллам аст, ки ҳар нафар умеду орзу дорад ва барои расидан ба ин ормонҳо аз талоши худи шахс вобаста аст. Гуландом низ аз хурдӣ орзу дошт, ки табиб шавад, ва ин танҳо орзуи шахсии ӯ набуд, падари меҳрубонаш низ ҳаминро мехост. Аз хурдӣ дар дил ҳаваси табиб шуданро мепарастидам, чунки аз хурдӣ падарам орзу доштанд, ки ман табиб шавам, ва дар ҳамин бо ҳамин фикру ақидаҳо ман ҳам калон шудам, чунки падарам пайваста мегуфт: «Духтари ман калон мешавад, табиб мешавад». Ва ҳамин гуна бо ҳамин фикрҳо ман ба воя расидам ва дар ҳамин шавқу завқ, ҳаваси табибӣ дар дили ман аз хурдӣ ҷой буд. Худам ҳам ҳамин чизро мехостам, ки баъди хатми мактаб ба Донишгоҳи давлатии тиббии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатҳоямро супоридам ва хушбахтона шомили он шудам ва онро бо муваффақият хатм карда, касби баланди духтуриро соҳиб шудам, ки аз он ифтихор мекунам. Гуландом аз соли 2003 ҳамчун табиби соҳибтаҷриба фаъолият дорад ва дар тӯли ин солҳо бо масъулият, меҳрубонӣ ва дониши баланд ба мардум хизмат мерасонад. Фаъолияти тиббиам аз соли 2003 шурӯъ шудааст. Собиқаи зиёда аз 23 сола дорам. Дар соҳаи варзиш аз соли 2005 фаъолият, дар соҳаи тибби варзишӣ аз соли 2005 фаъолияти худамро ҳамчун шурӯъ кардам. Аз соли 2011 дар Маркази миллии тиббии Ҷумҳурии Тоҷикистон «Шифобахш» фаъолият мекунад ва зиёда аз 15 сол мешавад, ки ӯ бо муҳаббат ба касби худ ва дилсӯзӣ нисбат ба беморон дар роҳи хизмат ба мардум қадам мегузорад. Фаъолияти кориам дар Маркази миллии тиббии Ҷумҳурии Тоҷикистон «Шифобахш» аз соли 2011 оғоз шудааст ва муддати 15 сол боз кору фаъолият мекунам. Гуландом як шахсест аст, ки ҳамчун духтур бо таҷриба, ҳамчун одам бисёр одамдӯст, меҳрубон ва бо духтари бениҳоят бо фарҳангу ба маданият мебошад. Имрӯзо дар байни ҷавонон, дар байни кормандоне, ки мо дорем, зиёд ҷавононанд, ташвиқотҳои зиёд оид ба варзиш бурда истааст. Ҳамчун духтури варзишӣ дар ҷодаи худаш, ҳамчун нефролог, ҳамчун духтури бисёр ба ихтисос, хусусан дар байни ҷавоное, ки ҳозир Гуландон ташвиқотҳои зиёд бурда истааст оиди варзиш. Ин яке аз муносибатҳои хуб, яке аз корҳои хубе, ки дар байни ҷавонои ҳозира бурда истааст, ин ҷалб шудан ба варзиш. Мо Гуландомро ҳамчун духтури босавод, мо Гуландомро ҳамчун духтари зебо, ҳамчун ташвиқотчии хуб ва ҳамчун одами бениҳоят меҳрубон мешиносем. Новобаста аз ҳама мушкилиҳо ва санҷишҳои соҳаи тиб, Гуландом ҳамеша ба касби худ содиқ монд. Ӯ бо дилу ҷон ба кори худ мебарояд, зеро медонад, ҳар як табассум пас аз дард беҳтарин подоши меҳнати табиб аст. Зиёда аз 6-7 соле, ки мо дар ин муассиса кор мекунам, ҳамчун мудири шӯъба дар шӯъбаи қабул, бо Гуландом Ҷалиловна мо ҳамкорӣ дорем. Дар ҳақиқат, Гуландом Ҷалиловна содиқи кори худ ҳастанд. Ба зан набуда нигоҳ накарданшон, ба ҳамин қадр корҳои вазнин дар бари мо кор мекунанд. Аз ҳама радифи вазнинтарин ҳамин буд, ки дар вақти бемориҳои ковид-19 Гуландом Ҷалилова шабу рӯз дар бари мо истода, беморҳоро табобат кардам ва бо дар марҳилаи худ бо варзишгарон машғул мебошанд, ки ҳатман вақтҳои холигии худро ёфта, бо онҳо кори худро идома медиҳанд. Гуландом Ҷалилова дар ҳақиқат як табиби бо таҷрибаи баланд, сатҳи олии одоби муошират ва бисёр донишу мафкураи баланд доранд, ки барои тарбияи насли наврас ин бисёр чизи зарур аст, ба хотире ки ба мо ҳар рӯз табибои ҷавон мебиёнд. Чӣ хеле ки Пешвои муаззами миллат таъкид мекунанд, ҷавононро бояд тарбия намуд. Аз Гуландом Ҷалилова бисёр самтҳои табобатро, самтҳои одоби муоширатро, самтҳои дониш аз худкунӣ, мукаммалкуниро меомӯзанд. Чӣ хеле ки ман бисёр вақто шӯхиомез ба Гуландом Ҷалилова мегӯям, ки вақте ки шумо дар шӯъбаи қабул навбатдорӣ мекунед ё кор мекунед, ман ҳамон рӯз дили пур кати ба хона меравам ва ягон машғули кори худ мебошам. Худо кунад, ки чунин сафи табибони ботаҷриба, сафи занҳои бисёр баландихтисос зиёд шавад, ки ба мо кормандон, ба мо роҳбарон кор кардан осон мешаваду аз самти тибби тоҷик ба пеш меравад. Тиб ва варзиш дар дили ӯ ҳамеша паҳлӯ ба паҳлӯ ҷой доштанд. Аз ҳамин сабаб вай роҳи табиби варзиширо пеш гирифт. Ӯ на танҳо табиб, балки худ низ варзишгар аст, касе, ки арзиши саломатиро бо тамоми ҳастӣ эҳсос мекунад. Сабаби ба тибби варзишӣ рӯй овардани ман ин аз хурдӣ шавқу ҳаваси зиёд нисбати варзиш доштани ман аст, чунки падарам ҳам варзишгар буданд. Он кас бо гӯштини дзюдо, самбо тамрин мекарданд дар давраи овони ёшиашон, ҷавониашон. Ба футбол бисёр шавқу рағбат доштам ва аз ин сабаб ман ҳам дар хона, вақте ки падарам бо ду бародари хурдиамро дар гӯштин монда буданд, онҳо дар гӯштин рафта машқ мекарданд ва он ду нафар гӯштингир буданд, ман бошам ба гӯштин машқ намекардам. Вале падарам меомад, фақат дар хона мегуфт: «Кани, биёед, гӯштин гиред, кани бо апаатон, кани кадомитон зур мебуроед». Ҳамон вақт ман падарам худаш ду-се усул ба ман нишон дода буданд, ки ҳамхе кун. Ман ҳамон усулҳои падарам ёд додагиро бо бародаронам истифода мебурдам. Вақти гӯштингирӣ ман фақат ғолиб мебаромадам. Баъд падарам ба бародаронам ҷанг мекард, ки шумо чӣ хеле гӯштин гирен, ки апатон гӯштин намегирад, шумо мезанад. Ва аз ҳамин сабаб шавқу рағбати худам низ нисбати варзиш хело зиёд буд. Дар хурдӣ ба сексияҳои шашкӣ ва шоҳмот мерафтам. Баъди он сексия, вақте ки имконият мешуд, ба сексия волейбол мерафтам. Бо ҳамроҳии ҳамсинфонамон волейбол бозӣ мекардем, тамрин мекардем. Баъди он ба 2-3 сол баъд ба баскетбол рафтем. Баскетболро ҳам 2-3 сол тамрин кардам. Дар даврони соҳибистиқлолии кишвар занон бо саҳми арзандаашон дар соҳаҳои тиб ва варзиш барои ҳифзи саломатии мардум ва рушди миллат нақши муҳиму шоён доранд. Онҳо бо эҳсоси амиқи шукргузорӣ ва муҳаббат ба ватан зиндагӣ ва фаъолият мекунанд. Ин муҳаббат ба сарзамини модарӣ онҳоро дар ҳар гӯшаи дунё ҳамроҳӣ намуда, қавӣ, меҳрубон ва пурифтихор месозад. Ҳамчун варзишгар ва ҳамчун духтур дар бисёр давлатҳо, ба бисёр давлатҳои хориҷа сафар кардам. Бисёр давлатҳои абарқудратро низ дидам. Вале як чиро, як нуқтаро қайд кардан мехоҳам, ки ягон давлати дунё аз Тоҷикистон дида зебо нест. Чанд кишваре ки рафтам, аз 10 рӯз хоҳиши зиёд истодан дар он ҷо дар дил ба вуҷуд намеояд. Ин фазои озод, ин табиати биҳиштосо, ин қадар меваву ин қадар зебоие, ки ҳозир дар Тоҷикистони мо аст, дар ягон давлати дунё нест. Ва рӯз ба рӯз барои ҷавонон, барои фаъолияти онҳо рӯз ба рӯз муҳтарам Пешвои муаззами миллат ҳамаи шароитҳоро фароҳам овардаистанд. Он вақте ки мо таҳсил мекардем, чунин шароитҳо набуд, вале бо вуҷуди ин ва мо ҳаракат мекунем ҳамаи ин дастовардҳои ҷаноби олиро, ҳамаи ин ҳаракату кӯшишҳои он касро пайравӣ намуда, сиёсати хиратмандонаи Пешвои муаззами миллатамонро пайгирӣ карда, баҳри ободии диёри азизи худамон меҳнату саъю кӯшиши худро харҷ кунем. Дар паҳлӯи омӯзиши тиб Гуландом варзишро низ бо дилу ҷон пайгирӣ мекард. Бо меҳнату талоши беиз ва иродаи қавӣ ӯ тавонист ба дараҷаи устоди варзиш расад ва дар ҳар ду самт, ҳам тиб ва ҳам варзиш, муваффақиятҳо ва дастовардҳои назаррас ба даст орад. Бениҳоят зиёд шавқу рағбати нисбати варзиш доштам аз хурдӣ то тамом кардани донишгоҳ. Вақте ки донишгоҳро хатм кардем, дигар вақти холиам бисёр шуд, чунки дар вақти хондани донишгоҳ бениҳоят дарс зиёд буд. Аз соати 8 саҳар дарсҳо шурӯъ мешуданд, соати 4:10, 4:15 баъди нисфи рӯзӣ анҷом мешуданд. Баъди он бо рафта дар хона бо дарс тайёр мекардем, бо рафта дар китобхона мавзӯъҳои худамонро, он китобҳоеро, ки дар даст надоштем, рафта дар китобхона тайёр мекардем. Дар анатомичка рафта узвҳои даруниро дар он ҷо меомӯхтем. Он сол, соли 2002, Толеъ Холназаров аввалин толори варзишии худро дар шаҳри Душанбе кушоданд. Бениҳоят толори варзишии калон ва бо тамоми таҷҳизоти варзишӣ муҷаҳҳаз буд. Ва ман ҳам ба он ҷо рафта тамрини худро шурӯъ кардам. Ҳам дар фитнес тамрин мекардам ва ҳам дар равияи пауэрлифтинг, вазнбардорӣ шавқу завқ доштам. Баъди як соли тамринам аз федератсияи армрестлинг, дар он вақт президенти федератсия Нодирхон Дариғӣ буданд, он кас ба ҳамаи толорҳои варзишии шаҳр рафта Духтаронро барои ба ин намуди варзиш ҷалб мекарданд. Як рӯз ман тамрин доштам, он кас омаданд ва дар толори варзишӣ диданд, ки манам тамрин дорам, ва ба ман гуфтанд, ки дар риштаи армреслинг ба қариби мусобиқаи шаҳри Душанбе мешавад ва намехоҳӣ, ки дар он иштирок кунӣ? Ман гуфтам: «На, ман армреслингро, дастхобониро намедонам, ягон вақт тамрин накардам, намедонам, вай усул доштагист, ягон нозукиҳои худашро доштагист, ки ман бояд донам. Ман намедонам ин намуди варзишро», ва рад кардам. Вале он кас аз гапи худ, раъйи худ нагаштам ва он кас маро розӣ кунонданд, ки як бор ақаллан дар ҳамин мусобиқа иштирок варзам ва шояд ғолибият ба даст орам. Баъд ман розӣ шудам. Якум бор рафтам, дар ин намуди варзиш дар чемпионати, дар мусобиқаи шаҳри Душанбе иштирок кардам, ки соли 2003 буд, ва ғолиби ин мусобиқа дар вазни худ шудам. Аз ҳамин сол шурӯъ шуд тамринҳои ман дар ин намуди варзиш ва дар оянда дар муддати 10 сол ман 10 маротиба чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон шудам, унвони устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистонро соҳиб шудам. 5 сол вазифаи сармураббии дастаи мунтахаби шаҳри Душанбе оид ба армреслингро доштам. Шогирдони зиёде низ тарбия кардам. Довари дараҷаи байналмилалӣ аз ҳамин намуди варзиш шудам. Муассисаи мо, ки калонтарин муассисаи тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад ва ба тариқи шабонарӯзӣ хизмат мерасонад, зиёда аз 70 фоизи онро занҳо ташкил медиҳанд ва Гуландом Ҷалиловна бошад низ дар қатори дигар занҳои фаъол доим дар саҳми дар назар аст. Аз собиқае, ки Гуландом Ҷалиловна дорад, яъне 23 сол, тақрибан 15 соли он дар Маркази миллии тиббии Ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо ба ҳайси табиб, балки ба ҳайси як ташкилотчӣ, довар, варзишгар ва дар қатори дигар занҳо ба як хусусияти ташкилотчигӣ дорад, ки ҳамасола боиси ба даст овардани ғалабаи дар байни занон кормандони мо, боиси ғалабаи командаи мо дар дигар бо дигар командаҳои варзишии дигар муассисаҳои тандурустӣ ва дигар муассисаҳо мегарданд. Устоди ин зани матин ирода Толеъ Холназаров мебошад. Ба гуфтаи ӯ, Гуландом фаъолияти варзишии худро аз вазнбардорӣ оғоз намуда ва бо гузашти вақт ба риштаи дастхобонӣ рӯ овард. Толеъ Холназаров мегӯяд, ки Гуландом бо меҳнату заҳмати зиёд, сабру тоқат ва тамринҳои мунтазам ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардид. Бо шарофати кӯшишҳои пайвастааш ӯ ду маротиба унвони чемпиони Осиёро соҳиб шуд ва намунаи равшани иродаи қавӣ барои дигарон гашт. Ба гуфтаи устод, варзиш барои инсон ҳеҷ марзи сину сол надорад. Ҳар кас метавонад дар ҳар даври зиндагӣ ба он машғул шавад ва аз он нерӯ, саломатӣ ва рӯҳбаландӣ гирад. Ӯ илова мекунад, ки варзишгар пас аз анҷоми фаъолияти касбии худ метавонад таҷрибаи арзишманди худро ба насли ҷавон омӯзонад ва онҳоро ба роҳи дурусти варзишӣ раҳнамо кунад, зеро ба андешаи ӯ, касе ки ба варзиш дил мебандад, аз он ҳаргиз ҷудо шуда наметавонад. Пас аз солҳои тӯлонии машқ ва талоши пайваста ӯ ба ҳадафҳои назарраси худ расида, соли 2018 дар мусобиқаи байналмилалии Ҷоми Осиё, ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардид, тавонист ҷойи дуюмро ба даст орад. Он лаҳза барои Гуландом на танҳо рамзи муваффақият, балки нуқтаи гардиши зиндагӣ буд, зеро баъди ин дастоварди бузург ин зани матин ирода тасмим гирифт, ки аз варзиши касбӣ канор равад, вале ҳаргиз муҳаббаташ ба варзишро аз дил берун накард, зеро вақте инсон ба дил ва орзу кор мекунад, роҳҳои нав ҳамеша ба рӯяш боз мемонанд. Аз сабаби он ки худам касби Касби худам духтурӣ буду ман ин касбамро бениҳоят зиёд дӯст медоштам. Бисёр азоб кашидам дар вақти таҳсил, чунки он вақт замона бисёр ноором буд. Тоҷикистони азизи мо бисёр дар давраи нотинҷӣ қарор дошт ва таҳсил кардан барои мо хеле душвор буд, замонаи душвор буд ва ман наметавонистам ҳама инро сарфи назар карда ба варзиш рӯй орам. Ва хулоса, касби табибӣ ман шавқу рағбат, меҳри ман ба касби табибии худам бартарӣ карду ман варзиши касбиро тарк кардам. Ҳоло тамоман ба ин намуди варзиш машғул нестам, дур шудам, вале аз сабаби он ки шавқу рағбатам то ҳол зиёд аст нисбати варзиш, ҳаракат мекунам, ки ҳар рӯз рафта тамрин кунам, машқи бадан кунам ва нақшаи кории худро ҳамчунон тартиб диҳам, ки ҳам ба корам бирасам, ба кори духтуриям ва ҳам ба тамринҳоям. Варзиш барояш поён набуд, танҳо шакл иваз кард. Меҳри ӯ боқӣ монд ва маҳз ҳамин муҳаббат ӯро ба сӯи тибби варзиш бурд. Ба тибби варзишӣ рӯй овардани ман ҳам сабаб ин шавқу рағбати ман нисбати варзиш буд, чунки худам низ варзишгар будам. Он замон набудани мутахассиси соҳаи варзиш дар ҷумҳурии мо барои варзишгарон хело муҳим буд. Ман инро медидам, медонистам, ки варзишгарон бисёр ҳолатҳое буданд, ки ба маслиҳати духтури варзишӣ ниёз доштам, вале намедонистам, ки ба куҷо ва кӣ муроҷиат кунам. Ҳамин сол аз Федератсияи футболи Тоҷикистон ба ман пешниҳод карданд, ки тими бонувони Ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки нав ташкил шуда буд, духтури ҳамин тим шавам, духтури тими футболи Тоҷикистон, тими бонувон. Ва аз ҳамин сол шурӯъ шуд фаъолияти ман дар соҳаи тибби варзиш. Дар соҳаи тибби варзишӣ дар бисёр семинарҳо, дар бисёр конференсияҳои тибби варзишӣ, ки берун аз давлатамон баргузор мешуданд, иштирок карда, соҳиби сертификатҳо ва дипломҳои тибби варзишӣ гаштам. Ҳама ин ба шарофати президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ мебошад, ки барои дастгирӣ ва рушду намуди варзиш кӯмаки бевоситаи худро дариғ намедорам. Дар ин самт низ Гуландом ба дастовардҳои назаррас ноил шуд ва ҳамзамон кӯмаки худро ба варзишгарон ҳаргиз дариғ намедорад. Ирода ва талоши пайвастаи ӯ намунаи ҳақиқии садоқат ба касб ва расидан ба ҳадафҳои дар пеш истодаи ӯст. Мо якҷоя бо Гуландом Халилова дар бисёр семинарҳою конференсияҳо иштирок кардем, иштирок намудем. Соли 2018 дар ҷумҳурии Шри-Ланка, 2019 дар ҷумҳурии Хитой. Ва гуфтанӣ ҳастам, ки барои корҳои беҳтарин, барои корҳои пешравии соҳаи тибби варзиши ҷумҳурӣ Гуландом Халилова соли 2023 медали биринҷии Кумитаи тиббии Конфедератсияи футболии Осиёро гирифтагӣ буданд ва инчунин бо ҳамчун духтури тими миллии бонувони Тоҷикистон дар чанд мусобиқаҳои осиёӣ ва инчунин мо дар конференсияи калони ФИФА, ки дар шаҳри Бостони Амрико гузашта буд, соли 2024 иштирок намудем ва инчунин имсол дар якҷоягӣ дар конференсияи калони Конфедератсияи футболи Осиё дар шаҳри Куала-Лумпури Малайзия буд, иштирок намудем. Ва дар ин иштироки конференсия ногуфта намонад, ки ҳамчун табиби соҳаи варзиш дар мавзӯи футболи бонувон Гуландом Халилова сухан ва баромад карданд. Ин хеле боиси хурсандӣ аст. Дар ҳар мусобиқа нақши табиби варзишӣ ниҳоят муҳим аст. Вақте варзишгар ҷароҳат мебинад ё ҳолаш ногаҳон бад мешавад, ӯ аввалин нафарест, ки ба кӯмак мешитобад. Табиби варзишӣ бо таҷриба ва оромӣ кӯмаки аввалия мерасонад. Ӯ ҳамеша дар паҳлӯи варзишгар буда, пеш, ҳангом ва баъди мусобиқа барои саломатӣ ва барқарорсозии ӯ ғамхорӣ мекунад. Дар майдони варзиш дар вақти рафти мусобиқаҳо зиёд мешаванд ҳолатҳое, ки ба варзишгар ягон ҳодисаи ногаҳонӣ рух медиҳад. Метавонад ӯ ягон ҷароҳат бардорад, аз ҳуш равад, метавонад ягон осеби ҷиддӣ гирад. Вобаста ба кадом намуди ҷароҳат ё осеб гирифтани варзишгар, мо ба он кас ҳамон намуди ёрии аввалиро мерасонем. Агар осеби устухон ё пайванду мушакҳояш, бофтаҳои баданаш бошад, ёрии аввалини тиббию вобаста ба ҳамин намуди осебҳо мерасонем. Агар ҳушаш рафта бошад, мувофиқи протоколи тиббӣ ёрии тиббӣ, ёрии аввалинро дар ҳолати беҳуш шудан мерасонем. Ҳастанд ҳар ҳолатҳои зиёд, ки мо ҳамаи ин омодагиҳоро ҷиддӣ мебинем, мо меомӯзем ва вобаста ба ҳар як ҳолати гирифтани осеб ёрии аввалини тиббиро мерасонем ва ҳама вақт омода ҳастем, чунки ёрии аввалини тиббиро мерасонем ва баъди расондани ёрии аввалини тиббӣ ҳатман ба муассисаҳои тиббӣ равона мекунем. Ҳар нокомӣ ва душворӣ танҳо сабабанд, ки инсонро қавитар созанд. Бо иродаи қавӣ ва рӯҳи пурҷасорат ҳар орзу метавонад ба воқеият табдил ёбад. Ҳеҷ гоҳ умедро аз даст надиҳед ва ҳамеша ба пеш равед. Паёми ман бар занон ҳамчун табиб, ҳамчун зан, ҳамчун варзишгар чунин аст, ки ҳеҷ вақт аз роҳ рафтан ба сӯи, ба самти орзуи худ даст накашед. Бояд қавӣ бошед, ҳама вақт иродаи қавӣ дошта бошед, ҳама вақт саъю кӯшиш кунед барои расидан ба орзуи худ, чунки зиндагӣ беорзу ширин нест, зиндагиро орзу ширин мекунад ва ҳамаи расидан ба ин, ба орзуи ҳар як шахс, ин аз худи ҳар як шахс вобаста аст, аз ҳаракату саъю кӯшиши ӯ. Ҳамчунин ман тавсия медиҳам, ки ҳамеша ба варзиш машғул бошед, ҳамеша зебо бошед, ҳамеша ҷаззоб бошед, ҳамеша муваффақ бошед. Саломатӣ бузургтарин сармояи инсон аст. Ҳар рӯз бояд ба худ аҳамият дод, ба варзиш машғул шуд ва бо табиб машварат намуд, то зиндагӣ пур аз нерӯ ва хушбахтӣ бошад. Маҳз ҳамин омезиши дуруст, ҳаракат, ғамхорӣ ва машварати дуруст инсонро ҳам ҷисман, ҳам рӯҳан қавӣ мегардонад. Гуландом таъкид мекунад, ки танҳо бо дӯст доштани саломатӣ метавон зиндагии солим, осоишта ва хушбахт дошт.